салом алейкум дӯстон, хуш омадед ба канали Сомониён. Навори навбатӣ бошад дӯстон, ду Opel фурӯшии караван ва хэтчбеки фурӯшӣ дӯстон. Видеоро то охир тамошо кунед, то ки маълумотро дар бораи мошинҳо гиред дӯстон. Агар реклама дошта бошед мошин, хона ки дигар намуди техникаҳо, имо WhatsApp мо барои реклама адата 0440 2590 мебошад, метавонед муроҷиат кунед дӯстон. биё як назар мекунем ба маълумотҳои мошинҳо дӯстон. Opel Caravan простой срочно фурӯши ноҳияи Ёвонда буда, солаш 93, бензин қатъӣ мебошад, мотораш 1.6, коробка передача механик, нархаш 19000 сомонӣ бо муомила дора гуфтааст соҳибаш. дигар намуди маълумотҳо тариқи телефони 559 13 83 83 дӯстон, ин рақамҳои худи соҳибаш аст, метавонед занг занед, маълумоти бештарро дӯстон аз соҳибаш гиред. чанд қарзон мешавад намешавад, дастгирии каналро фаромӯш накунед дӯстон, обуна шавед, лайкҳои худро ҳатман гузоред дӯстон. барои реклама дӯстон метавонед ба имо WhatsApp мо дата 0440 2590 метавонед муроҷиат кунед дӯстон. мошини навбатӣ боша Opel хэтчбек срочно фурӯши шаҳри Душанбеда буда, солаш 90, бензин газ қатъӣ мебошад, ҳардуш кор мекунад, мотораш 1.6, коробка передача механик дӯстон. чашкиёш краска ҳама 100%, мотор коробка ягон камбудӣ надорад, фақат баллонош 70% гуфтааст, ҳуҷҷатош тамом шудагӣ, дигар камбудӣ надорад. яъне ки ҳуҷҷат мекунӣ мешинӣ ай мекунӣ дӯстон. нархаш 20000 сомонӣ. дигар намуди маълумотҳо дӯстон, тариқи телефони 97 05 65 05 дӯстон, метавонед занг занед, аз худи соҳибаш маълумоти бештарро гиред дӯстон. дастгирии каналро фаромӯш накунед, лайкҳои худро гузоред дӯстон, ҳатман обуна шавед. ҳамарӯза дар хонаи мо мошин ва хонаҳои фурӯшӣ мешавад, тамошо кунед дӯстон. боз ёдрасон мекунем, барои реклама метавонед ба рақамҳои WhatsApp имо дата 0440 2590 муроҷиат кунед. якҷон ташаккур барои диққататон дӯстон.